Дуруду арзу эҳтиромот, ҳамватанои азиз, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланду хонаобод ҳам бошед. Албатта ки ҳар наворҳое ки ман мекунам, бигӯем ки ин ба кулли инсоният ё кулли миллат ё ба кулли тоҷикистонӣ дахл надорад. Албатта ки ҳамон қишрҳои ҷомеаҳое ки ба ҳамин кор сар кор доранд, дар сари ҳамин миллат, дар сари тоҷику тоҷикистонӣ ва мутаассифона бигем ки албатта ки аз тарафи амниятам ин чиз зиёд аст ва аз худи дохили халқи оддӣ ки бигем ин наворҳоро мебинам, бисёр комментҳо мекунанд ва имрӯз марбут ба ҳамун комментаторҳо гӯем, ана як каме гуфтанӣ дорам. Ҳамун беғайратҳо, бигем, аслан беғайратҳо, беномусо, бигем, чи аз тарафи, бигем, ҳукуматӣ бошад, чи аз албатта ки аксар почеркҳо якхела ҳастанд, бо гуногун ном дохил мешаванд, аммо почерк якхел аст. Манам на он қадар девона ҳастам, ки почеркҳоро нашиносам. Хулас, марбут ба ҳамун комментаторҳо мешавад. Як каме фикру назари банда барои ҳамун комментаторҳо. Бозам мегӯям, ки албатта ки ба кулли халқият ё инсоният дахл надорад. Ҳамчуноне ки тамоми наворҳои ма, ки мисол гирем, як баландгӯӣ, пастгӯӣ бошад, ин марбут ба ҳамон инсонҳое ки ҳамин Тоҷикистонро ба ҳамин рӯз оварда истоданд, ба ҳамоно дахл дорад, на ба халқи оддӣ, ки бигем ки ин чизо дахл дошта бошад. Албатта халқи оддӣ мисли ману ту, дигару дигару дигарҳо, бигем, ҷабрдидаҳо ҳастанд, яъне зулмдида ва ҷабрдидаҳо ҳастанд. Хулас, муҳтарам рихо, ана муҳтарам беғайратҳо ва номуҳтарам аст, ки ҷои шумо муҳтарам ҳастед, ҳамаи инсонҳое ки ҳастед, бигем, доимо дар комментҳо ва ғайра ҷойҳо, бигем, танҳо аз модар, аз хоҳар, аз гудак, аз фарзанд, яъне дашном карда менависед. Аввалан ки модару кӯдаку фарзанди шуморо ман ҳамту, агар ҳамон инсоне ки ҳамин гапҳоро менависед, яъне ман нестам ки бугӯ модари ту модари май, хоҳари ту хоҳари ма ҳаст. Итаре нест. Ҳами кадоме ки аз модар дашном кардӣ, модарта, кадоме ки аз хоҳар дашном кардӣ, хоҳарта, кадоме ки аз гудак дашном кардӣ, гудакта. Ман ҳамту ҳам чизе ки ту менависӣ, двойноиш дар худат. Фақат ки яке гуфтан дар байни мардум, мегӯем ки нодуруст меям. Бибинед, муҳтарам беғайрату, воқеан заиф ҳастед, воқеан заиф ҳастед. Барои чӣ? Барои он ки фарзандҳои ин миллата ма таҷовуз кардагӣ нестам. Фарзандҳои ин миллата Бузмаков таҷовуз кардагӣ аст, мефаҳмед амира? Ва мехезен, ман и гапа бугум ки Бузмаков ҳамин кора кардааст, бояд шумо бихезен, номусотонро дифоъ кунед ва як калима, як каса дух намекунен дар Бузмаков бинависен ки Бузмаков ё намедонам, як навор ки, ҳамватанам, як навор ки талаб ка аз Бузмаков, як калима гап духт мераса, ҳатто ки дар комментария навиштан да номи Бузмакова духт намераса, мефаҳми амира? Ва инамиҷа заифии ту маълум ҳаст, ки ту танҳо мебирои, медонӣ ки ӯ инсоне ки дасташ дар ту намераса. Ва мисли зан, зан не, мисли фоҳиша таҳқири дашному намедонам ва ғайраву ва ғайра корҳо менависӣ. Ва ҳамон тупойҳое ки, албатта, ки миллати басавод, мардуми басавод, яъне хи чун медонанд, агар ки як чӣ бошад, дарав дар интернет ё дар дигар ҷо медроянд, мекованд ҳамон масъалара ё аз китобҳо мекованд. Ҳамин бача ҳамин гапа гуфт, то куҷо ҳамин чиз ҳақиқат дора, гуфтагӣ гап бояд бигем, аввал биковӣ, источникта пайдо кунӣ, ё ки бугӯ ки бародар, ҳамун источник амада парто, ман бибинам гапи ту то куҷо ҳақиқат дора, гуфта аз ман савол ка, ман ҳамун источника да ту партом ва ту бидро даруҷа бибин. Агар ки қаноат надод ӯ источник, яъне он манба барои ту қаноат надод, пас бира дигар манбара биков, пас бира дигар манбара биков, ки дар дохили як манба даҳҳо манбаи дига ишора шидагӣ аст, ки аз фалон манба гирифта шид ё дар фалон манба ҳамин гуфтагӣ ҳастанд, ин тарзша, яъне аз даҳҳо манба бидро ва бигем ҳамун хита чӣ кор кун, қаноат кун, яъне пайдо кун. Бисёр манзарат мехоҳам, як биромада гирам, дӯстои азизам. Аз ҳамун манбаъҳо бигем ки хита тасаллеҳ битӣ. Дар бораи Бадахшон ман танҳо он инсонҳоеро гуфтам, ки шумо номард ҳастен, ки болои сари мардуми Бадахшон яроқ гирифтен, диромаден, дар ҳолате ки агар мардуми Бадахшон худошона тоҷик наменавиштанд. Ва ман манбаша мепартом дар Фейсбукум, агар ки сахт қаноат нашида бошен, чӣ корҳо гузаштагӣ ҳаст, на танҳо аз як источник, аз чанд источникҳое ки ана ҳамин марбут ба ҳамин масъала, ки Сталин шуморо ҳамчун як, бигем ки, миллат ҳисоб намекард. Мефаҳмед, мисли имрӯзе ки шумо моро як қабила ҳисоб мекунед, қаллағо гуфта ё лақаёро ҳамчун як миллат ҳисоб намекунед, дар паспортошон наменависен, яъне ҳамин чиз намешид, азбаски шумо проигравший буден, яъне бойдодагӣ дар бозиҳо будем. Медонед, барои чӣ бой дода будем дар бозиҳо? Барои чи Узбекистон тониста буд, ки тоҷикам узбек кунава, узбекам узбек кунава, намедонам, ким киёра, қалғорам бигира, узбек бинависава, яъне ҳамаи ира битона ки дар роҳ бидрора, ва шумо натониста будед. Яъне ҳамун давраҳо ҳамун инсонҳои мо натониста буданд, заиф буданд. Медонем барои чӣ? Барои ки ин ҳамин фикрҳои шуморо доштанд, ҳамин комментаторҳои ҳамун, намедонам, як беғайратҳо ҳастем, ки имрӯз сари қудрат ҳастем ва қанчиқворӣ фақат ҳамон медрорен, намедонам, ҳамон бечора ҷавоное ки таҷовуз мекунен, баъд ӯро маҷбур мекунен бидроян, ҳақорат бинависанд. Ана ҳамон замонам сиёсат мисли шумо бар ин инсонҳоро дар дасташ буд ва ҳамон инсоне ки номи тоҷику номи Тоҷикистона гирифт, онҳоро бо гирифтен, бигем ки чӣ кор карден, хоин бароварден, киштеншон. Шумо не, ҳамон инсоно, яъне ӯрам ҳамон инсонҳо хоин баровардан, киштан ҳамонора, ки ӯ инсонҳое ки барои ин сарзамин ё барои номи ҳамин миллат дар болои таърих омадан ва байрақ соҳиби истиқлол буданшон, ҳамчун миллат буданшон хизмат кардагии инсонҳо. Агар хоҳен, аз ин бабат ман дар Фейсбукум ҳамин источникҳоро партом ва бидроен, аз Фейсбуки ман, бигем ки, мутолиа кунед, яъне бихонен ҳаминора, ҳаминора бихонед. Доимҳо, доим беғайратҳо, дуздҳо, мошенникҳо. Медонед, барои чи миллат бештар беғайрату дузду мошенника интихоб мекунад? Мефаҳмед намера? Ҳатто ки тасаввур намекунед. Агар ози ман бугум, боз ҳамин чизора боз менависем, ки ту душмани миллат, ту узбак, ту қилиқ, ту лақай, ту тари, ту тари. Ҳам хел аст, албатта ки аст. Барои ин миллата дар оила, бигем, мову шуморо яке аз менталитети мардонагии моро заиф мекунад. Барои мо бояд доимо як кас ширин гап зана. Мо гапи шуру талхи теза барои худмон ҳамчун як тиру туфангу душман қабул мекунем, гарчанд агар он калимаҳо миллион ҳақиқат дошта боша. Аммо чорта намон беғайрату дизду мошеннике, ки барои шумо чор сухани ширин буго, миллати азизимон буга, баъд шумо мегӯен: ана бубин, ира бубини, ғамхорӣ дорам ора. Аз азал падарҳои мо, мову шумо, ҳамамон як одат дорад: доимо барои худчон ғамхор мекомад, ки касе аз номи ӯ ва доимо ӯра бечора бига. Ва гӯши шумо одат карда ки аст дар ин чиз, ва доимо дар бораи шумо, намедонам, шуморо бига, ки шумо аслан гуноҳ надорен, шумо доимо ҷабрдида ҳастен ва золим унаву ҳаста, инаӣ ҳаст. Аммо ҳамон золима худи шумо болои сари худтон меорем. Агар як кас талхтар бига, ки ҳамватанам, инаи ҳақиқат аст, инаи ҳолат аст, қадри ира бидон, қадри ира инара бидон, барои ин мо миллатем, барои унаву чиз мо ватан дорем, барои инаи чиз мо номи тоҷик дорем, барои инаи чиз ҳастем. Дар ин ҳолат ин одаме, ки ҳақа гуфт, сахт аст ҳақ. Барои ҳама мегӯянд, ку ҳақиқат талх аст, медонед, дурӯғ ширин аст. Ва Эмомалӣ Раҳмон ё дигар инсонҳо барои шумо медонад, ки шумо ҳозир, ман агар як навор кунам, барои шумо Эмомалиро ганда кунам, шуморо бечора бугум, айби тити камбағал, миллат бечора, ҳаматон даку да тайкоме минои, мошолло, мошолло. Ин менталитет аст, ини мағзи сар аст, медонед. Як миллионта дурӯғ бугум дар ҳамуҷа, не ки он чизе, ки фақат тра защита кунам, ҳамун дурӯғҳо дифои ту бошад, дифои миллат, ҳаматон мегӯед: мошолло, гапи зур задӣ. Аммо ту намегӯӣ, ки и дар инҷа 1 миллион дурӯғ гуфт. Медонӣ, мағзи сари ту фақат он чизеро қабул мекунад, ки пуштибонии ту, ғамхории ту бошад. Не ки баъзан мегӯянд, ку шириниам одама мекиша, мегӯянд, ку мега ба асал бикиш, мегӯянд, ку як гапи хуҷандиёам аст. Ҳамин айнан ҳамин маънора дорад, ки шуморо сухани ширин мега, ғамхорӣ мекунад, шумо боша: о, ана дидӣ, мошолло, мошолло. Не ки агар ки мо ҳақа гап задем ё як каси дигар ҳақа гап зад, гуфт, ки ҳамватаном, и кора накунем, и хатогие, ки мо карда будем, авлодҳои мо карда буданд, аҷдодҳои мо карда буданд, и хатогира бояд ира мо бидонем ва такрор накунем. Ин хатогӣ хатогиё гузаштаҳомон буд. Ту душмани миллат, ту узбак, ту хоин, ту Помира ба мо ҷанг медозӣ, ту фалонира ҷанг медозӣ. Не, ман ҷанг намедозам, яке Эмомалӣ Раҳмон қати Бизмаков натури дохтестанд, бе ягон ҷанг, бе ягон ҷанг дохтестанд. Ғайрат дорӣ? Ҳоли ман барои чи ин источникҳоро дар Фейсбукум намемонам? Агар ман ира бимонам, ин мардум, бигем, ки надоранд ҳамон фаҳмише, ки бигӯянд, ки без ин иштибоҳҳои гузаштаи мо аст, мо аз ин бояд ибрат бигирем. Мо ира нахонда будем, надида будем, мефаҳмед? Бояд мо бидонем ира гуфтагира ҷошда ку агар бихонанд: э душман, ира кадом шайтон навиштагӣ аст, и ҳақиқат надора, ту душмани миллат, ту хоин, ту пантуркист, ту ёра меёри, ту миллата ҷанг медозӣ, ту чӣ кор мекунӣ? Ту заифе, фикраи заиф доред бисёр, як бигем, ки фикраҳои заифи сахт дорем, ки мутасифона он чизе, ки агар камтаракак дар шумо ғалат битова ё намедонам, як ду таъминиятӣ бидроя, дар ҳамун ҷоя душмон бинависа. Мара намедонам, душман бага ва ғайра ва ғайра бага. Шумо чӣ кор мекунед? Халқ ку о и душмани мо будааст, бовар кунед, рамаи гӯспан ори қафош мере. Аммо шумо намедонед, намефаҳмед, ки бест и Астанаев он чизеро гуфта истодааст, ки мо нахонда будем, намедонистем. Ин чиза воқеъ дора. Мо хафа кардани як минтақа, намедонам, хафа кардани як мардум, намедонам, душманӣ кардан байни хидмон, ин нодуруст аст. Ин коро шида гузаштагӣ буд, ки мо дар ин рӯз омадем, задем. Мефаҳмед? Шуморо амният ё намедонам, чорта бо номи меҳрубонӣ шуморо ку таҷовуз карда истодааст, шуморо ҷанг медозад дар байнотон ва бигем, дилхоҳ тарафаш шуморо чӣ кор мекунад? Мекаша, мегира, меёрад дилхоҳ тарафаш. Мефаҳмед? Аммо ман як чизеро ки шунавидам, як чизеро гуфтан, пеш аз ӯе ки ҳамун кора бигем, ки ман мерам даҳо источникҳо, яъне даҳо манбаъҳоро мековам, меёвам, то куҷо ҳамин чиз аст, чӣ буд, барои чӣ гап гуфта шид. Ин содда будани миллат, яъне ки муҳимтарин ино шабу рӯз дар Тикток духтаро дар лайк зада намедонанд. Ин ҷавонҳо на оне ки ин интернета, на оне ки ин чиза барои манбаи худ, барои намедонам, барои источник, як бигем ки манбаи фаҳмиши худ истифода барад. Мефаҳмед? Имрӯз агар 10-та ҳақорат бинависа дар таи коммент амниятӣ, 100-таи дига мардуми оддӣ аз қафош мея, ҳамун гапҳоро такрор мекунад, менависа. Ман комментҳоро шав хеле нигоҳ кардам, баромадам. Мефаҳмед? Дар дигар комментҳо як ҷое ки ман як гапе бигем, ки ҳамин мардуми бечораро чӣ кор мекунем, Эмомалӣ душмани мардум гуфтагӣ ҷомда, ҳамун одам: «Мошолло, ака, мошолло, ту ғамхори маӣ, мошолло, ака», гуфтагӣ аст. Ва дар ин ҷае ки ман гуфтагӣ гапумда: «Ту узбак, ту душмани миллат, мо ина нав чеҳраи тура фаҳмидем». Не, чеҳраи ман ҳамон чеҳрае аст, ки аз рӯзе ки таваллуд шидагим. Позитсияи ман ҳамоне аст, ки ман и характер, и позитсия ман аз кӯдакӣ дорам. Мефаҳмед? Ҳақиқата гуфтан, талхам боша, гуфтан. Ва мутаассифонае ки ӯ программае ки ту дорӣ, мисли ҳамон программаҳои телефонҳои кӯҳнае, ки версияҳои нава қабул карда наметавона, ӯ мағзи сари ту ки версияи ҳақиқата қабул карда наметавона, ӯ программаи ту ҳамон қадар памяти дора, ки фақат ами яка сарта сила куна, авқотат бита, бечорат бига, посредникит куна, бара дар ягон ҷо корот биёва бита, ғамхорит куна. Ту опекун мековӣ, ту психически опекун мековӣ, ки тура опековать куна. Мефаҳмӣ? Яъне заифии мағзи сари имрӯза халқи мо психически опекун мекованд. Ки ёра опековать мекунад, ки ёра бигем, психически нигоҳ мекунад, ки ёра ғамхорӣ мекунад, доимо ғамхор мековад. Мефаҳмед? Барое ки падарҳо ҷавонора, фарзандча добытчик, яъне задан, куфтан, ҳақиқата ёфтан, яъне адолат кофтан, ин чизда калон кардагӣ нестанд. Мефаҳмӣ? Доимо мега: «Бачам, хам кун, сарта хам кун, санги вазмино о намебара, бачам, ҳеҷ гап надора». Яке дар телевизор ягон чӣ гуфта мона, ягон одам як гапи ширин, як мошенник, аферист як гапи ширин гуфта мона дар телевизор, баъд оташ дар оила, хона ҳама шиштагӣ. Ин чизо ман бисёр мушоҳида кардагӣ ҳастам, аз ҳамон чизо мегӯм. Ана дидӣ, ина бидаст ку одаме ки ғами ҳами миллата бихӯра. Ҷузъи ҳамон миллат якеш ту ҳастӣ, якеш ман ҳастам, якеш, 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 ҳар яктаи мову шумо ҳастем. Агар ҳар яктаи мо дар ҳолате ки ғами худмона худмон нахӯрему интизор бошем, ки кӣ ғами моро мехӯра, мефаҳмӣ, ана ӯ гудак, ана ӯ ҷавон дар оила мебинад, ки чӣ хел падараш хушҳол мешава дар ҳолати дар телевизор як аст камтарак аз пушти миллат гап зана. Ана дидӣ, ина ҳаст одам ғами миллата бихӯра, ғами моро бихӯра. Шумо доимо ғамхорхорид. Ҳамин хел бигем, психически гудак калон мешавад, аз кӯдакӣ калон мешавад, ӯам ҳамо такрори падар мешавад. Ё ки дар телевизион як гапи ҳақ, ё ки намедонам, дар кӯча як гапи ҳақ як кас гуфтамона, ҳама ҳамлаш мекунад, ҳеҷ ка источник намекова. Гудако мебинанд ура, ҷавоно мебинанд: «Э, тай ҷо гирифти гапа? Мо натарӣ бидем, мо найтарӣ бидем, мо найтарӣ бидем». Ту нақл шунавидагӣ фақат хуб мефаҳмӣ. Ҳамчунине ки имрӯз бигем дар бораи ислом, бовар кунед, бисёр гапҳои нохубам ҳастанд дар таърихаш, лекин мо фақат хубша шунавидагӣ ҳастем, фақат садақаша, нағзаша, меҳрубониша. Инсон як хел стандарт намешавад, инсон плюс ва минус мешавад: хубӣ, гандагӣ, бадӣ, нағзӣ, бигем, пешравӣ, қафоравӣ, шикаст, бурд ва бохт. Яъне дар ҳаёти инсон ҳамаи и чиз стандарт мешавад, ҳар ди тараф аст. Аммо 24 соат мо аз забони муллоҳо фақат раҳму шавқату муллову беҳтарина, намедонам, саҳоба. Саҳобое ки ошибка кардагӣ аст, мисли ману ту ошибкаҳои зиёд доранд, мисли ману ту хатогиҳои зиёд доранд саҳобо, мефаҳмед? Хиди пайғамбар дар ҳолате гуфтагӣ аст, ки яъне ки манам хато мекунам, яъне банда бехато намешавад. Манам банда ҳастам, ман танҳо бигем ки ҳамун пайғом мерасонам. Яъне бехато фақат ки аст? Парвардигор гуфтагӣ аст. Мефаҳмӣ? Агар ки ҳамин чизҳоро имрӯз ягон ҷо як иштибоҳе ки кардагӣ аст, саҳобоам иштибоҳ кардагӣ ҳастанд, дигароам иштибоҳ кардагӣ ҳастанд, халифҳоам иштибоҳ кардагӣ ҳастанд, леки умуман мо шунавидагӣ нестем дар бораи иштибоҳшон, дар бораи хатогиҳошон. Умуман фақат бӯи хушрӯ, зебо, олӣ, дарӣ, фалон, инаи хел. Не, бӯи хушрӯам надоштанд. Замоне буд, бӯи хушрӯ доштанд, замоне буд, бӯи бадбӯ доштанд. Медонем барои чӣ? Барое ки ӯ инсонҳо мерафтанд дар ҷангҳо. Ӯ замоно дар Арабистон пустыня, арақ кардан, ов дефицит, хӯрдани ов дефицит. Куҷо ту бӯи хушрӯ мекунӣ, духӣ мезанӣ? Мисол мегирем, поход мебаромаданд, мефаҳмед? Намера дандонора намешуштанд. Мегӯ ку паша меғалтид ҳавли даҳанда, мегӯ буждаку паша меғалтид. И хел замонош буд, не ки фақат барои мо зебо, хушрӯ, базеб, нур, чера, хубиё, гирьяҳо, нолаҳо. Агар ҳозир як одам бибурая, бигӯяд, дар фалон ҷо саҳобаи нами иштибоҳро карда буд, ӯ душмани дин аст, ӯро қатл кардан дар кор аст, ӯро бихез ҳамла кунед, ҳама мехеза ку, психикинам хеле девона мешава болош. Ва хиди мардуми Тоҷикистони мо дар анами менталитет калон шудагӣ ҳастанд, яъне иштибоҳра, хатора куллан қабул намекунанд. Тоҷикистонам доимо аз давраи Сомонӣ, аз пеш аз Сомониву Сосониву, намедонам, Ҳайдариҳо. И тараф идеал омадагӣ нест, бародарои азизам. Предатель будагӣ аст, ватанфурӯш будагӣ аст, намедонам, ба ширинӣ фан кардагӣ аст, ба талхӣ фандат кардагӣ. Миллион шикаст ва миллион хезҳо аст дари кишвар. Охирон ин номое, ки на танҳо як тоҷик дараҷа хизмат кардагӣ аст, вале бигарден қафо, таърихотона бибинен, кӣ дар бари Сомониё чӣ хизматҳо кардагӣ аст, чӣ туркзабон боша, чӣ дигар боша, чӣ хизматҳо кардагӣ аст. Имрӯз Эмомалӣ хато кард. Эмомалӣ турк аст, ӯ қалиқ аст, ӯ тоҷик нест, ӯ тоҷик нест, ӯ қалиқ аст, халос. Барое ки гуноҳ кард. Яъне мову шумо аз диномон бигем, аз дини исломмон ҳаме чиз аст, фақат тозаша бояд бигирем, ғаждиша партоем. Кадоми ғаждиша гуфт, ӯ душмани дин аст, ӯ мусулмон нест, ӯ кофир аст. Ин иштибоҳи бузурги мо аст. Ва дар ватанмонам ҳамин чиз аст, ки тан ҳоли ман як ҷоша гуфтам, ки мисол мардуми Бадахшон, Мушириншо Шотемир, бигем, Нусратулло Махсум, оно ҳамон замонда хизмат кардагӣ ҳастанд, ки барои чӣ? Барои 1 миллион бояд тоҷик официально документ кунанд. Хоб, шояд 2 миллион тоҷик буд, не ки натониста буданд документ карда. Хоб, гирифтан, овардан, дохил кардан. Уҷа источник мега, ки 500 000 буд, 500-600 ҳазор овардан, гирифтан. Аз ҳамун замоне ки ӯ документ кардагиан, дусаду чанд ҳазор ҳамун бадахшонира ҳозирам ҳамун статистика аст, иваз шидагӣ нест. Аҳ, и бадахшониҳо зиёд намешида. Мардуми Бадахшон, шумо таваллуд накардистед, аҳ, зиёд намешид. Не ки ҳози агар бибинӣ, ду баробар зиёд ҳастанд, аммо статистика ҳамун статистика. Ё ки бигем, статистикаро бибин: аз 700 000, бигем, та 1 миллион қалиқ, 7000 навиштагӣ ҳастанд ҳозир, 100 баробар поён. Аз 1 миллион ҳозир статистикаро бибин, 7000 навиштагӣ аст, 7000 қалиқ ҳастанд. 700 000 аз 7000 навиштагӣ ҳастанд. Ҳозир нест қалиқ, тамом шуд, буд шуд. Яъне статистикаҳо дурӯғ мешава, барои давлатдорӣ дурӯғ ва фальшивиё мешава. Аммо гап дар ин тараф нест. Аммо инсонҳое ки буданд, но аз оное ки бигем тоҷик набуданд, барои и ватан чӣ қадар хизмат ва пешравиҳо карданд. Якеш, бигем, бобои худам, раиси колхози «Коммунизм», чӣ қадар заминҳоро обод кард. Ё чор ҳамо акавдудар аз Танаифо ин тараф чӣ қадар заминҳоро гирифтан, обод карданд, чӣ қадар болотҳоро гирифтан, обод карданд. Ӯ нагуфтани барои қалиқи, барои тоҷик аст. Ин сарзамин аст, кадоме ки зиндагӣ мекунад, барои ҳамо аст. Мефаҳме намера? Гӯё ки тоҷик обод куна ё дигараш ҷазиркун аст. Не, ҳар як кас саҳм мегузорад. Мутаассифона, ман садборҳо мегӯм, мутаассифона, дар ҳолате ки дар ҳамон парлумон намоянда аз қалиқ нест, намоянда аз лулӣ нест. Намоянда лулиро тоҷик карда истодааст, қалиқам тоҷик мекунад, дигаршам. Яъне хусусан бигем, ки намояндаи ҳамин миллат, ҳамин инсон дар сиёсат агар бошанд, барои ино боли бештар, бигем, ки боз барои чӣ? Барои дар кӯчаам ино нафрат мешунаванд дигар миллатҳо. Лӯли одамсифат нест, ин ҳақиқат аст. Лӯлиро одам ҳисоб намекунем дар Тоҷикистон, худ дигарош қатъи боли мени аст. Аммо бояд дигар инсонҳоам худшона мисли инсон эҳсос кунанд ва Тоҷикистон даҳчанд пеш меравад. О, садҳо одамоеро ки ман меёрам, барои Тоҷикистон аз ҳамон таърихҳо ӯ хизматҳое ки кардагӣ аст, мансуб ба ин миллат нест. Садҳо одамота меёрам, яктава дута не. Тамоми мусиқӣ ва фарҳанг, кино, театр тоҷик нест, ҳама ё евреянд, ки қадар Тоҷикистона, бигем, ки фарҳанги тоҷику Тоҷикистона то гирифтан, бурдан то Амрикову Олмону то Аврупову то арш варш ғарша гирифтан, бурдан, хезондан, мусиқӣ кардан, ягон тоҷик нест, ҳамаш евреянд. Имрӯз ҳамун фарҳанге, ки ту даъвош дорӣ, маданияти ман мегӯй, ҳамаша ёра еврей бардошт. Қабул карда метавонӣ чиза? Ному фамилияҳошон қатъи ҳамаша меёрам, мемонам дар интернет, ки чӣ хизмат дар фарҳанг, чӣ хизмат дар маданияти тоҷик кардагӣ аст, чӣ хизмат дар мусиқии тоҷик кардагӣ аст. Биёрам, бимонамад, чӣ хизмат дар кинофилмҳои тоҷик кардагӣ аст. Биёрам, бимонамад, ки чӣ хизматҳо кардагӣ ҳастанд ино барои бигеми мардум, ки оли биёрум, агар ягонта тоҷик ба мансуб ба миллати тоҷик ё мансуб ба миллати қаллақ ё мансуб ба миллати лӯлӣ ва лақай ин кора кардагӣ нестанд, ки он коре, ки еврей кардагӣ аст. Метавонем қабул карда ин чиза? Дӯстои азизам, ҳарди тарафа қабул кардана ёд бигирем ва сипосгузори ҳарди тараф бошед. Фақат инай тоҷик буд гуфта, ай гребонаш мегирен, най ай мо, ай най ай мо. Агар инай, намедонам, дунёра барои Тоҷикистон карда боша, барое ки миллаташ дигар еврей аст, ира падараш налат еврей намешавад. Леки агар ҳамон еврей намебуд, имрӯза маданият ва фарҳанги ту то и дараҷа намехест, имрӯза дараҷа намехест. Ин на танҳо дахл дорад ба Тоҷикистон, балки ба Узбекистони имрӯза, балки ба Қазоқистони имрӯза ин чизо дахл дорад. Хусусан Узбекистону Тоҷикистоне, ки имрӯза аст, агар еврей намебуд, ино на фарҳанга ба удаш аюдаш мебиромаданд, на маданиятшон аюдаш мебиромаданд, на киношон аюдаш мебиромаданд. Ҳамаи кора кардаги биза бибин, Узбекистону Тоҷикистону, мисол, Ташкенту Душанбера бибин, киё кардагӣ ҳастанд. Қабулш ки, бародарам, леки ту дух надорӣ ӯро қабул карданда. Ё намедонам, Трамп калон кардагӣ ҳастанд, ки ин чизоро ту қабул намекунӣ, хотире ки еврей буд. Мефаҳмӣ, намера? Леки имрӯз як мугамбое, ки мекуна, ӯ тоҷик аст, ӯ уже қаҳрамон аст, актёр аст. Ӯ намедонад, чӣ кор кардааст, шаъни шарафи миллата поён бурд. Ман садҳо бор мегӯм, ки имрӯза фарҳанг, имрӯза маданията вақте ки дар дасти мо дар мустақилият омад, евреё гирехтан рафтан, мо ридемаш. Баъди 90 мо фарҳангам ридем, маданиятам ридем, ҳамаи чира ридем. Культураи мусиқии тоҷикира, культураи сурудҳои тоҷикира бо забони тоҷикӣ еврейҳо дар арш бироварданд. Дунё дих мекунад гӯш карда ӯ мусиқиёра. Имрӯз чӣ кор кардем? Гиловардем, навдимондем. Мо ридемаш ку, худмон ай уҳдаш набиромадем ку. Мефаҳмӣ? Ин ҳамин, мутаассифона, ина ҳамин минусҳо сари ин миллат ҳаст, ки тарбияи ҳамун фарзанда мардака хеле мужиквори тарбия карданда камтар суст ҳастанд. Камтар не, хеле сустӣ дар рафтагӣ аст, барое ки айни ҳол ҳамаи падар дар Россия бечора кор кунӣ меравад, ака дар Россия, ӯ кӯдак дар хона қатъи апаша, қатъи очаш мемонад. Вообще бигем, ки женской калон шидагӣ ҳастанд, вообще женской. Ӯ намедонад суханда ҷавоб додан дар кор аст. Як одам як гапа гуфт, беш бирем, исбот кунем. Мефаҳмед, намера? Мегӯям ку, аввал факт, далел, баъд ҳукми парон мегӯянд. Мефаҳмӣ? На ин ки ту гапа шунавидӣ, ки ӯ барои ту сахт расид, ӯ гап, ту бояд бидрои дар зери коммент, намедонам, полный рост кунилич кунӣ, рақс кунӣ, дар оҷо чизе ки маъқултай бинависӣ, номта Сергей мони, Саша мони хитуна. Инеми беғайратӣ намон ҷавонора нишон медиҳад, ки номша Сергей, Саша мемонад. Бача, ту мардаки, ту дифоъ хита, ту очата дифоъ ку, хоҳарта дифоъ ку, модарта дифоъ ку, апата дифоъ ку. Ту мардаки, ту чӣ хита Сергей, Саша кадай дар уҷа? Бо рӯзи рӯз ҳақорат дамо менависӣ. Матра ку ба ҳайси як ҳамо ҳақорат мекардагӣ, ки пинҳонанд, ба ҳайси як инсон ку ҳисобтон намекунам. Заифен, я заиф ҳастед, шуморо просто мекашидагӣ. Оли биз бизо саркаш мешаванд, сарка мешаванд. Му якчанд биз медроя аз амният ё намедонам, ҳамун бизмаков задагиёра мегира, медрора, ӯ менависанд ҳақорат ва аз қафо шумо мерем. Рафт. Барои ман гапе гуфтагим да биёр, бугӯ, источника партом, атуда источника партом, бидуро бихон, бародаро. Он гапе ки ман, чизе ки навиштагӣ ҳастанд, пеш аз мо ин ҳолатҳо шидагӣ буд, ҳамуро гуфтам. Пас ту бира, гани бира, уна бузургота ҳақорат ки ин гапҳоро навиштааст. Чӣ мара ҳақорат дорӣ, дар ҳолате ки бузургат навиштагӣ гапа ма бугум, ту мехези мара ҳақорат мекунӣ? Агар ман бовар кунем, максимал мегӯм, ки ҳамин чизоро напартом дар Фейсбук, оли нашава ки мардум психикӣ тайёр нестанд ин чизода. Не ки дар дасти ман бизанаи ҳукумат ку, ман ин мардума психикӣ дар ин чизо тайёр мекунам, ки мардум бояд бештар минус бихонанд. Медонед, барои чи бештар минус хондан чӣ фоида дорад? Бештар минуса хонди, ҷустуҷӯи плюс мекунӣ. Ту бештар агар плюс хонди ку, ӯ чизе ки худада маъқулай, фаҳмидӣ, ту дига ҷустуҷӯ ҳеҷ кар намекунӣ, ту эркашидан мегирӣ, эркашидан мегирӣ. Ҳамин як гудака доим гапи нағз гап зад, ӯ гудак эркашидан мегира. Як рӯз бугӯ, на ками кора бугӯ ку, ӯ полный қаҳр мекунад. Не ки як гудака қатиш сахт рафтор, хел бигем ки мужик вори рафтор куда, пацана чема, бихе, иҷа биши, буку, давай, анҷумане ки буда, бихе, биё, бихав худта, давай. Қатиш бигем ки чи гап назада, мучи мучи кеда, када гап наза, ӯ гудака ку, ӯ гудака бизани, гирия намекунад. Медонӣ барои чи? Барое ки ӯ намун строго гап да, мужской, бигем, дисциплина да калон шидагӣ аст, калон мешавад. Ӯрам агар ку ҷанг ки, гирия намекунад. Не ки як гудаке ки када, як рӯз бугӯ, наки кора бугӯ, мега. Барои чи? Барои ки шинавидагӣ аст. Фаҳмед? Яъне айнан бигем, ҳамин зиндагимо намо чиз аст, ки доимо мо миллати бечора, халқи бечора, тоҷики бечора сарша силакада ра задас Эмомалиҳа. Биги шумо навера омӯхта шидагиед. Як гапе ки камтар ҳақиқат бироя, ӯ барои шумо вай, душмани миллат, узбакай фалон кадаги аст, эй, бадахшониёро гуфти, тоҷикоро, бадахшониёро ҷанг дохтанӣ аст. Чизе ки ҳақиқат аст. Пас биё, ман источникҳоро монам дар Фейсбук, дар дигар ҷо розиен бимонам. Хитон ку кофтанда хиштон намета, не ки розиен ман ҳаморо бимонам. Бозам бигем, ки боз мегӯем, ки ин ҷанг дохтиста. Не ки бози тайёр нестен ин чизора, вақти замонаш мешавад. Ман шуморо бештар негативҳоро мехононам, бештар дарсҳои негатив мегзарем, ки яъне бибинем, ки чӣ аст ин чизо. Бояд шумо тайёр шавед, фарзандҳои мову шумо тайёр бошад дар негативҳо, дар чизҳои, бигем, минусҳо. Ҳозир гуфтам ку, яъне дини мо ҳам ҳамин хел омадагӣ аст: фақат нозанин, бӯи хушрӯ, зебо, ширин, нур, чашмо, хоб, алнур, минусҳо нест. Не ки агар таърихша бихонӣ, ҳозир як ҷои иштибоҳи, агар як саҳобаро бигӯӣ, ки намун ҷой нами кора кард, иштибоҳ кард, весь олами ислом ба сарта мехезад, ки ту душмани туӣ. Медонӣ, ҳамин табиат калон шидагӣ ҳастанд, барое ки оно домуллоҳо ё намедонам дигарҳо ҳамина гуфтагӣ нестанд: на ҷа иштибоҳ дошт, ина ҷа най кора дошт, ина ҷа най хел буд, не ҷа пешравӣ буд. Инсон бехато намешавад. Ин чизда ку мардум тайёр мешуданд ва мардум мусалмонии худшонам қабул мекарданд, ки мусалмонии мо, мисол, ба иштибоҳ, ба пешпоиҳову ба дигар хай бандаҳо ҳастанд, иштибоҳ карданд, омад барои мо. Имрӯз, агар имрӯз ҷангое ки ман дар интернет мебинам, хусусан байни бигем, гурӯҳҳои пайдо шудагӣ ҳастанд, бигем, прямой ислома рад мекунанд. Ва имрӯз ягон мулло омада қатъи ӯ бигем, хусусан на аз Тоҷикистон, на аз Афғонистон, на Ҳиндистон, на аз Покистон омада қатъи ӯ гап зада наметавонам. Дух намекунам биён гап зана, реально. Фақат дар коммент ҳами одаморо медуроранд, ҳақорат мекунанд, ё ки як каса медуроранд, меян ӯро як ҳақорат мекунанд, мебироя, меравад. Ман баъзан гӯш мекунам, мешинам. Медонем барои чӣ? Барои он ки ӯ ҳамун таъриха, ҳамун ислому, ҳамун иштибоҳош ҳамаша ҷамъ карда овардагиян дар пешошон, мегӯянд, ҳамҷа иштибоҳ буд. А ин инсоне ки як амр дига таъриф кардагӣ, ҳозир бига иштибоҳ буд, ва халқ мегӯяд, ту чӣ ба нагуфтӣ вақта иштибоҳш? Мисол, метарсанд, ба кала гирифтани иштибоҳро метарсанд. Тамом, дух намекунанд биёд суҳбат кунанд. На кадомитон, агар на домулои Тоҷикистон, дигарро агар дух дошта бошанд, Тикток да, дигар Фейсбуку Ютуб да бисёр баҳсҳо рафта истодааст. Бидроен, на қатъиёшон суҳбат кунед, исбот кунед. На шаттогӣ, на дигар чиз, факт, далел, аснод қатъӣ бигирем, бирем, бигем, на асноди, на далел, исбот кунед. Як кас исбот карда наметавонад. Не, ман мефаҳмам, минус дора, плюс дора, албатта ки бад минусаш, бале, бад, қабулш ка, бугӯ, бале, иҷа иштибоҳ буд, инсон аст, банда аст, савоба буд, намедонам, дигар буд, беиштибоҳ намешавад. Ӯ олимо набуданд, ӯ бечоро на илм доштанд, на савод доштанд, на ҳечи доштанд. Ҳар чизе ки вай меомад, мекарданд, исе мегаштанд, баъзе шак мекарданд дар ҳамун гапҳо, дар ҳамун чизо. Мо туғрӣ кардестем, хато кардестем, бо мерафтан, намедонам, аз як хатогии дигар мекарданд, бад туғрӣ. Аммо фақат ширин гӯш кардаем. Ҳамин гӯши мо дар ширинӣ омӯхта шудагӣ аст. Минуси мо сари ҳамин чиз аст, фаҳмидед? Албатта ки гапи гуфтагӣ ман аввалишта дар ҳамун комментаторо ки гуфтам. Дигар ҳамватанои азизам, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, албатта ки ҳамин сухан дахл дошт. Ҳамаш як бор аз аввал то охир 10 бор гӯш карда ва фикр кунем, ки бояд мо, яъне чизи талхи ширина, баду хуба, пастӣ ва баландира, ки он чизе ки дар ватани мо, дар таърихи мо ҳаст, ба тамоми ҳастиш бояд қабул кунем, ба тамоми ҳастиш, бадишам, хубишам, ҳамаш аз мо аст, ҳамаш аз мо аст. Исмоили Сомониям авлиё набуд, ҳазорҳо иштибоҳ кардагӣ аст, ё дигаршам ҳазорҳо иштибоҳ кардагӣ аст. Муҳим ӯ аст, ки то имрӯз бигем, манбаи мо аз Исмоили Сомонӣ, яъне сар мешавад, тоҷик бигем, ана аз ном Исмоили Сомонӣ, ва манбаи дигари миллаташ аз дигар ҷо сар мешавад. Муҳиме аст, ки мо бо тамоми иштибоҳу бо тамоми ғалтидану шикастану хистану садҳо предателҳоро дар дурномон раҳ додану болои сар кардану ҳазорҳо ғамхори худмона худмон ба дасти худмон киштанмона, барои он ки ӯ ҳаққа гап мезад, сахт сахт мерасид модар, ва то имрӯз мо омадем, расидем. Ва агар мо аз иштибоҳҳои худомону аз пешравиҳои худомон агар мо сабақ нагирем, то он вақте ки мо иштибоҳомонро нахонему, наёвему, надонем дар таърихҳомон чӣ иштибоҳ кардагӣ ҳастем, албатта ки мо дигар пешмона дида наметавонем. Мо ҳама вақт ӯ иштибоҳро такрор мекунем. Агар мо ин иштибоҳҳое ки дар таърихҳои мо гузашт, агар мо ира бихонему, бидонему, боомӯзему ва бифаҳмем, ки мо иними кор иштибоҳ будагиша, мо дар оянда дар хели иштибоҳҳо, бигем, ки роҳ наметиҳем. Фаҳмидена ки, дӯстои азизам, бисёр қурбони чашмои шумо. Дар бораи ман ҳамон ман гуфтам, арабҳои форсзабон хеле, бигем, ки нороҳатам шидагии инсонҳо ҳастанд. Бародарои азизам, ман ба исботаш мегӯм ин гапа, ки мо, бигем, арабҳои форсзабон шидагӣ ҳастем, ё ки намедонам, дар дуруни қалғо аст, арабҳои қалғзабон ҳастанд, ё дар дуруни лақаям хеле одам аст, ки араби, бигем, лақайзабон аст, ё дар дуруни узбек ҳам хел аст, ки ӯ араби узбекзабон аст. Ин чиза туғри қабул кунед. Ака, ман ҳамаша нагуфтам, ман просто гуфтам, ки мо арабои форсзабон шидагӣ ҳастем. Яъне ҳамаи тоҷик нест ин чиз, не ки ҳаст тоҷике, ки араби форсзабон. Бибин, вақте ки ман даъво аз форсу форсият мекунам, вақте ки ман муқаддасот ва таърих, аҷдоду аҷнабиҳое, ки забони форс аслӣ дорад ва ӯро ҳамаша рад мекунам, фарҳанг, маданияти ӯро ман рад мекунам, бадани ӯро ман ҳаром мехонам, асноди араб қатӣ асноди форса меорам, ба як намедонам калимаи араб қатӣ калимаи форса ҳаром мехонам. Пас ман агар ки тоҷикиям гап занам, вақте ки ман манбаи араба, ки манбаи форса ҳаром мебарорам ба манбаи араб, пас бидонем, ки ман арабам. Барои чӣ? Барое ки ман ин манбара қабул дорам, ин манбаи форса не. Мефаҳмӣ, намедам? Вақте ки ман миллионсола ё намедонам ҳазорсолаву 10 000 солаву 20 000 солаву таърихе бигем, ки форса, аз он ҷумла намедонам сӯзондани шам боша, алов боша, гул боша, Наврӯз боша, доиразаниш боша, намедонам рақсш боша, ин чизҳое ки нишона ба тамаддун ва ба қадимияти забони аслии форсӣ, форсзабон будани ман мебара мераса, ман ба як асноди араб инора ҳаром бихонам, ман арабам, ира ман туғрӣ қабул мекунам. Ман барои ҳамон мегӯм, ки форсҳои арабзабон, яъне ин куллиш нест, яке ҳамон инсонҳое, ки бигем, ки албатта ки мардум аст, мисол мегӯянд, ки ин чиз чизи мо аст, тамаддуни мо аст, сӯзондани алов, намедонам, дигар дигари тамаддуни мо аст, мо ира рад намекунем ба ягон чиз. Яъне мо ҳамин аснод дорем дар ин чиз, ки аз мо аст. Яъне гарчанд мусулмон аст, намозша мехонад, дигар дигар аст, он мусулмон ҳаст, ӯ араб нест. Лекин он инсонҳое, ки чӣ аз узбекиш боша, чӣ аз тоҷикиш боша, чӣ аз қирғиз боша, чӣ аз қазоқ боша, он чизе ки ба асноди намедонам араб меёра, моли хича ҳарром мебарора, тамаддуни хича ҳарром мебарора, ӯ араб аст. Ира қабул кунед. Барои ҳамон ман ин калимаро гуфтам, ки мо мисол уже форсои арабои форсзабонем. Мефаҳмед, намера? Бале, ман тоҷик нестам, ҳеҷ вақт даъво аз тоҷик буданам накардам, ҳеҷ вақт даъвои тоҷикиятам накардам, ки дар ҳолате ки гарчанд мегем, ки момам тоҷикам аст, лекин ҳеҷ вақт ман даъвои тоҷикият накардам, барое ки ман хидма асос метам аз бигем, ки падарӣ. Албатта ки бигем, ман қалиқ ҳастам, тоза қалиқ ҳастам ва ҳафт пуштам қалиқ аст, ҳафт пуштам аз. Ака, намедонам, ин чизам то куҷо ҳақиқат дора, ман ӯро дидагӣ нестам. Мисол, амо бобокалон ма очаш тоҷик будагиша не, ки меганам хеле, ами бобомадак меганам хеле, аммо ман ин чизда ягон аснод надорам, фақат нақлҳо дорам, нақлҳо, аммо ягон асноди таърихӣ ё бигем подтверждение, ягон нишона ё чизе мондагӣ ҳаст аз ӯ ба мо ё намедонам чизе, мисол, аз тарафи момагӣ, бигем, ки очагима, дигар и тарафо, тарафҳои, бигем, отай бобигима, ё аснодо зиёд ҳастанд дар мо аслан, ки мисол қалиқ будагишон, аммо аз ҳамн момаи ҷиғагил ягон аснод нест, не ки суханӣ ҳаст, суханӣ аснодош зиёд аст, ки бигем ҳамо тоҷик буд. Ва ман ҳеҷ вақт даъвои тоҷикиятӣ намекунам, бародари азизам. Ман даъво аз ӯ дорам, миллати ман қалиқ аст, халос. Ва тоҷик и бародар ва ҳамватани ман ҳаст, ки мо дар як ватан зиндагӣ мекунем. Ва новобаста аз қалиқ будани ман, мусибати тоҷик, мусибати лақай, мусибати лӯлитабор, мусибати ин ватан мусибати ман аст ва пешравии сарзамини ин ватан и пешравии ман аст. Ман аслан даъво аз ӯ намекунам, аслан, ва ҳеҷ вақт ҳам намекунам. Ман дар сиёсат аввалин рӯз қалиқ гуфта омадагим. Сабабаш, яъне имрӯза миллионҳо, миллионҳо инсонҳо мераванд, худшона мансуб ба ҳамон миллат дода, ӯ миллатро мебаранд, дар харобӣ метиқанд. Фаҳмидем? Баъд мебура: Ятимов лақай буд, Рамазон Раҳимзода лақай буд, намедонам, ё қалиқ буд. Баъд мебуроен, рақс мекунем. Ман предатель нестам, на предатель дар забонам ҳастам, на предатель дар дилам ҳастам, на предатель дар қавмам ҳастам, на предатель дар миллатам ҳастам, на предатель дар он миллатҳое, ки дар атрофи ма, мо дар як ватан зиндагӣ мекунем, на дар ӯ ҳастам. Ин аст ростии ман. Барои ҳамо Худоёр мададгортон. Бисёр бо калимаи зебои тоҷикӣ падруд, то ба дурудҳои дигар.